Ассалому алейкум бардаро, акои ма, апо, хуаро, додаро, ҳама каса хуш омадем ба канали мо шумо додарак кун то бошино. Бардаро, кадоме мора тамошо кардесай, чӣ кор мекунед? Видео хай так стоп мекунед, як дона лайка ба хотири додаракат мемонед. Кадоме да чӣ намуд мошин мақбулай, обязательно дар комментария менависед. Бо насиб боша ҳафтаи дига меом ба навор мегирам. Аки морам 10 даст надорем бардаро. Наворкунӣ қиини бада я мошина қариб 4-5 ҳазор чихе бугум абзор мекунӣ даи гармӣ мембри бовар кар. Не ки ма бар замин нигоҳ намекунам, гармияи хиникияи боронияи тай тармай пахад мекунам. Айбаншо мошинои чинда мошинои арзон сиёмкатон мекунам, мепартон шумо бидроин харидорӣ кунед бардаро. Фақат чикор кунед лайкҳоро бизанед, чанка лайкҳо зиёд баша бо мо комментата сабт мекунем. Насиб боша рӯзи сеюм 3 октябр финал ҷанбаси бозӣ мешавад. Эфира мегзаронем, кадоме чипта харидорӣ кардаги нестем, бидроин ҷои хитона зайни кунед бардаро ҷои тамом шидестай. Шанси бурд зиёдаи миқдори чиптҳо бениҳоят слишком камай. Ай бай бахудо, агар гуфти гапҳоя дастгирӣ накунед додата дига намедонам ма чӣ бигӯм. Ман боварии комил дорам, иминои шебача худат мара тамошо дорӣ. Уже чекта мепартои чиптата харидорӣ мекунед, насиб боша меои шоҳҷоизара ай дастинаи додаракат дар хонатон қабул мекунед. Ҳаматонда бардаро бурдборӣ, тани сиҳат, вақти хуш хоҳонем. Худованд ҳаматан нигаҳбон боша. Рафтем навори мошинбозора тамошо мекунед. Бардаро нигоҳ кунед чӣ тон ёфтем. Toyota Carina. Некем Carino солҳои пеш зур будан, хизматрасонӣ хуб доштан. Кондитсионерш бо кор мекунад, 4 баллони пачка диска калпак дора. Ана айми советскида хиёл мекунем соз айми чине даму хона даму кишлоқ ягон ҷо дами бармеонӣ ба ами бушкаи окаша кишкини зиёдтӣ айта. Ба ами хотир бо солона ҳуҷҷат дора, утил дора, ҳама амиро ҳисоб кунед, худш мошин бепил галдестай. Бо нархи дастрас. Марамад яги дошан сол чандай? 96 сол истеҳсоли ба фикрам Япония мешаванд ё бардаро. Баъд ана кузовшам, ана як чӣ мегуфтанд кузов. Хулас бардаро кузуфи боша, и бо заклинит кадаги аҷа. И бо через шофёр мешина мардум. 14 электро блокировка дар ду тарафа мултиру бо тимболи автомат. Кондитсионерчаша камега ях. Кузовш нержавӣ кай намепуса бардаро ё. Ранг стилои BMW. Газ бензин кор мекунам биё. Капотои ку. Чӣ дорад дар тай капо? 6 литр пазак дорад, чӣ дорад? Мотор як гаштай? Хай мешавем ҷа магарам. Не ки ай советский да хиёл мекунам, ами 1000 бор хубай. Кондитсионерш агар кор куна. Мотор 1.7 гуфти? 1.8 будай бардаро, марамад олати фарто. Дуалои пешина будай бардаро. Аккумуляторшам набудай. Нақш боша бардаро, е чанд сомоне я нархи соз бугу монем ша. Чанд? 16 қиматай. 15000 сомон боз муомила меша. Биёин мардам ҳами гуфти гапо кадоме зурш мераса бие савдо кида гире баре. Рақамота бугу ака. 006 02 01 00 марамад рақамо зери наводай занг занед алоқада бурем. Марамад бардаро боз як мошинчаи варианти беҳтарин Mercedes сечкаи простои бардаро, комплектация элегант зайне ки бам перепеш классик. Хулас люк доштаи бардаро, ана 4 баллонаш яглая хела. Ана солш чанд ака? 95 сол бардаро, ҳуҷҷат солона дора. Ду моҳи дига ҳуҷҷат доштаи утил доштаи бардаро, марамад ҳолати қафош, марамад ҳолати тараф. Варкне бардаро ҷо ай бисёр сиёмка куне да гарми ҳам гаранги мешай. Дар рӯи қафо электропакет, салоншам подсвети худаш чернили бардаро. Марамад ҳолати обшивкои пеш, гази Евро 4, коробка механик, 4 дар электро, кондитсионердор дай, блокировка дар. Люкам доштай бардаро, биё капо чой кака. Абиё мотор як гашти абиёми дай бардаро, марамад ҳолати фартуки пеш, и параш ба фикрам задагӣ ая. И параш хай бардаро задагӣ доштай. Биёем бо хай устодтон қадри хитон бинед. Нарх боша ака мега 33000 сомон охири нарх. Рақамота бугу ака? 988 96
6501 марама рақамо зернаодай занг занед дар алоқа буред. Салом алейкум бардаро, подписчико, апо, хоҳаро, ака, додаро, ҳама каса созен хубен, ҳазор раҳматон мегӯям барои дастгиритон. Чӣ хеле ки медонед бардаро дар канали мо шумо старт бозии бурнок рафтаест ки насиб боша финалшам аниқ каде медонед рӯзи чандум числа 3 октябр бардаро уже полни 400 донаи дига чипта мондаги дига таона боло на поён нах 400 донаи дигара я дастгирии дига кне уже охириш мондаги тестарак чиптора 400 донара харидорӣ мекунем бардаро рӯзи 3 октябр финали нами мошинчои бақагӣ мешава бардаро. Хулас бардаро дар 5 канал 6 каналда промои эфир мешава бардаро катай 10000 одам тамошо мекунад бардаро. Кадомет бовар надорен марҳамат моро занг бизанед мо адресам мегем тон рақамои 556 320 моро занг бизанед бардаро кадомет жиланкаи бозира айпеш тамошокунӣ дорен на марҳамат биё худут шербача чиптата дадри лататрон парто бо худут бушуруш куб бинем кунам чиптаи хита чи хел миёви ягон машиникиш нест чиста тоза бит мемона и далчи мерава барои ҳами бардаро насиб боша ҳама каса як газ метем 400 дона чиптара харидорӣ мекунем рӯи хати чиптора дар телеграм канали топ мошино мебурорум бидроин тамошо кунед бардаром аз садқа умедворум ки насиб боша дая дастгирии дига мекунем ба дастгиритон уже буд меша рӯзи сеюм полни стоп мекунем бисёри бардаро финал ажда доштен ина марҳамат финал марҳамат чиптотона харидорӣ кунед ҳазор раҳмат ба диққататон зиндаву сарбаланд бошен рафтем далчи навори мошинбозора бардаро тамошо мекунем. Марҳамат бардаро ҷон боз як Opel Astra ҷисидани навбатӣ солш бошад чанд буд ака 99 сол 1999 сол тонировка ҳуҷҷато шанқай 2 моҳ тонировка дошта 4 моҳи дига ҳуҷҷат дискачои сотка хати марҳамат як гирду чарх мезанем бардаро марҳамат ҳолати кафош бардаро бисёр Astra ҷисидан хоҳиш мекарданд на марҳамат харидоро бошанд алоқа даброин бардаро сами главни ана мошинча якара кафош нозада будай кафошам задагӣ набудай бензини холияям марҳамат бензини холӣ будай бардаро марҳамат як ҳолати саломша мебинем дар рӯи қафо электропакет комплектация элеганс будай чихолои накидка потолокшам тоза мошин дерна берна кор надошта 4 дарш электро регировка бакои ду тарафа мултирул абагрев сидени дошта бардаро ана мебел салон кондиционерш кор мекуна кондиционер ях кор мекунад кимралов шамолои файзоботаям мардами ёвон зинда бошем биё мотор боша 1.616 бардаро чашкош варид нест бахшака стойкои ланҷона диден чихе тозаи бардаро пешош нозада биё рмен кана моторну мезана неки варианти беҳтарин да биё кадоми ҳамин бародари моро як бор дига ҳамин бародари моро агар кадоме шинохта боша анаи ранг ҳами худмон мақсад ҳамкора блогерай инстаграмда бисёртар баромад мекунад як мо ютубда я бор кепката бигай сада хеле шида хулас ин мошинаи бардар монай занг занен алоқа даброин як бисёр инстаграмда баромад мекард аки ютубда ака уқа гуфт дига по ютуб нест рақамош боша бардаро сумш чансым буд аёд мубромад ба мед яка ёвонимо 49000 охиша эбачанакне ёвониё хели савдогар будан 49000 я бак бензин я мойка подарка очи подарка хулас ана нарх 49000 охири нарх як бак бо подарка ҳисоби якамон рақамота бугу ака 41 4700 марҳамат рақамо зери наводай занг зани ҳатман дар тамос биёед марҳамат бардаро боз як Toyota Fielder навбатӣ дискачои хушрӯ анахай мошин кор дора пачасиями ба ана деталош кор дора бардаро настой як крили пара капот бо гиҷош хай бо навдари тарафи пассажир мақсад пачасиями кор дора бафкин телефонда маълум нест бардаро ҳамин ҳақиқат ҳақиқата бонай бампер пешам десем бардар хайми ҳисобе ки тараф бок полни краска мешавад неки нархи арзон нархи дастрас биёин ай пеш бо савдо кунед шохдошай бардаро марҳамат як гирди чарх мезанем биё бахшакаҷон гузарем марҳамат болати тараф бардаро марҳамат як гирди чарх мезанем марҳамат як ҳолати салонша мебинем дар рӯи қафо мебел салон электропакет марҳамат ҳолати салон потолокш тоза хам бернаш кор дора безключовой доступ 4 дар электроблокировка дар коробкаш боша автомат климат контрол монитори заводской биё капота викор
мароз як гулат матошро мебинем бародаро. Абио моториш як гашт буд, як гашт, як гашти дуалда марамат олати фартуки пеш. Неки пеш нозада. Наш боша бардаро 80000 сомон хай камакак муомила мешава бардаро. Занг занг дар алоқабри рақаму табуга ка? Ҳа? 203 92 4 та 0 марама рақамо зер намодай занг занг алоқадабри. Марамат бардаро хундай саната сол 2017 буд. Нархи дастрас кадом успет кад ошава. Марамат як гилизме бам перпеш кам тара хай хурждаге неки нархи дастрас ва арзон арзанда бар дахили 90000 100000 не ай 90000 даже поён ки ҷодаи хел нарх нест. Чиста барои подписчикои канали топ мошина. Бой хели 14-15 не дугруштела. Америка бардаро. Нархи дастрас кадом успет кад ошава. Дар қафо электропакет салон, кожни салон, потолок штоза, люкдорай бардаро без ключевой доступ. 4 электро блокировка дар ду тарафа мультирул, солои навош рул дига меша коробка автомат. Ана дугзони климат контрол бардаро монитор калон. Скамекварди тараф лифт. Бия капо чой кака. Чарои нах дастраса успет каде оштон шанда ки накадан гуфти гапо айду дарактон хафа нашин. Хулас воз як ҳолати моторшо мебинем. Ай барша канам хе. Абио мотор 2.4 GDI бардаро марамат ҳолати фартуки пеш, марамат пешам нозада. Наш боша бардаро 85000 сомон боз муомила мешава кадом успет кина ошава. Биё рақамо табуга ка? 000 усубе ка? 000 77 49 78 марама рақамо зери намодай занг занг алоқада бирем.